ассалому алайкум дӯстон, мардам тамошобинои канали Савдо ТЖ подписчикои муҳтарам. имрӯз 27 феврали 2026 сол навори хонаҳои арзон, заминҳои арзон, квартираҳои арзон, хонаҳои назди ҳавлигӣ фурӯшӣ аз ҳар як гӯшаву канори Тоҷикистон навор кардем. тамошо кунем. числаи 27 бача азиз, замини арзонам дорем. бовар кунед, навор зуд шид бачаҳо, навор беҳтарин наворо шид. ҳамин маъқултон мешавад хонаҳоро тамошо кунед. фақат баъдан ватсап мегзорем барои қабули реклама. хона, замин, квартира чизе дорем, роҳӣ кунед, рекламаш карда фурӯш намегзорем. навори дарозай бача азиз, навори бо маъне, беҳтарин навор. ҳамин хонаҳои арзон бисёр шид, ба ҳам хути навортон кардем. лайкотонро гузорен, дар ҳамин канали ма подписатсия кунед бачаҳо. ҳамин фақат якм лайк кунед, далши навора то охир тамошо кунед. дӯстон азиз, кадоми шумо дар Москва ҳастен, Московский област ҳастен, кор мекунен, фаъолият мекунен, хоҳиши бор равон кардан ба ватан дорен, Савдо ТВ ширкати Акаи Нозима тавсиятон метавад ки тӯли як чанд солае ки оиди ҳамин система кор мекунанд, фаъолият мекунанд, борҳои шуморо бурда мерасонанд. пашти ҳар ҳафта иншоалло ки бор ба Тоҷикистон мерасад. бор бурда мешавад ба Душанбе, Ҳисор, Шаҳринав, Регар, Ваҳдат, Бухтар, Вахш, Хурусон, Ҷиликул, Шаҳри Туз, Ёвон, Норак, Данғара, Темурмалик, Фархор, Ҳамадонӣ, Восекулоб ва дигар самтҳои Тоҷикистон бор мебаранд. дӯстон, агар ки борҳои шумо аз 100 кило зиёд бошад, худшон омада ба ҷои зистон бортона мегиранд, мебаранд. масъалаи хизматрасонӣ дараҷаи олӣ бо нархҳои арзон кор мекунад. фақат дӯстон, вақте ки занг мезанем мегӯянд ки мо аз канали Савдо ТВ тамошо кардем. борҳотона роҳӣ кунем бародар азиз. ва дӯстон азиз, кадомитон ами наворои Савдо ТВ-ра дар YouTube тамошо карда наметонен, дураи ватан ҳастен, Савдо ТВ телеграм канал кушодаги бача азиз, силкаш дар ҳамин таги комментара. ана ҳамин телеграм канали Савдо ТВ дӯстон, бовар кунед, канал беҳад зур пеш афзай. силкаш дар комментара дар омада тамошо кунед. дӯстон, мегзарем ба аввалин квартираи фурӯшӣ равонкардагӣ. квартираи фурӯшӣ равон кардан ки дар шаҳри Душанбе дар гардиши Ленинградай. акамон видео кага нигоҳ кунед, чӣ хел ҷош ҷои ободай, хай сум дар кор савдо мекунам. ҳамин наворое ки мекунем бачаҳо, шумо нисбат ба нарх навош, нисбати поделитсия ва подписатсия бетараф набошен. ҳамин хонаҳоро иншоалло мо мақсад навор мекунем ки шумо бихаренаш. доми мо 15 этажа, хона дар якум этажае. ҳамин баланди ҳамин хонаи мо бача азиз 450 ҳай. чӣ хеле ки баъзе хонаҳо баландишон мисол 2.5 ку 2.5 и 450 ҳай бача мера мегирен ку метунен 2 этажаш кунен. худаш дар якум этажай соколни нест бачаҳо, фикр накунед соколни. соколни баъди соколни якум этажай. якум этаж просто баландиш 450 ҳай, метунен ҳамера 2 этаж вақтона бикунем бу. 450 хела баландай. проекти 2 этажай да, просто да якум этажай. шаҳри Душанбе, гардиш Ленинград, масоҳати 59 квадратай 350 ҳазорш мега бачаҳо. медонен? шумо гӯё ки 2 этаж харидесен. 2 этаж або 59 хайнашаш 120 квадрат гӯё ки мехарем бачаҳо. 350 ҳазор да 120 квадрат ай ҷои обод метонен бигирен. ҳамин хеле ҳисоб кунем агар да. бо савдо мешавад. дом тайёрай. иҷозати ремонт ҳастай. хулоса ки кадомитон дар корай, фақат бигӯем ки ман канали Савдо ТВ ёки Савдо ТЖ тамошо кардем, иншоалло ҳамин шахсият мефаҳмам. ин ҳамин ҳолат кардаги дом дар якум этажаш. далши зангза масяка бигиренаш. проекти 2 этажа, Душанбе, гардиши Ленинград. лайкора гузорен, ба хотири ҳамин хеле хонаҳои арзон навор да лайк шава. як лайк шумо навора 15-20 нафар да тоб мета иншоалло бачаҳо азиз. дӯстон азиз, мегзарем ба дуюмин хонаи фурӯшӣ назди ҳавлигӣ. хонаи назди ҳавлигӣ астае ки дар ноҳияи Ёвон, дар чорум савхоз, деҳаи Меҳнатобод, 5 сотихаи 2 хонаҳай банияи дарна дора. ова бинем бачаҳо, ова диден? ои тозаи мехӯрданӣ. шланга мекашен, прямо ина ҳа хонаи мо ана ҳаминҷа қарор дора. хеле нархҳо дӯстон редка мешавад. 140 та мега бо иншоалло кам беш шавад муомила дошта бошам. об дора, свет дора, хонаро ба пеноблок кардем ки барои худам тайёр кардам. мегам ҳамин хона мега 160 қариб 170 ҳазор ғалтаga сум дар кор савдош мекунам мега.
140 та ҳуҷҷатҳо ҳастай. Хона бо пеноблокай, медпункт, мактаб, масҷид ҳамаш дар наздикишай. хонара барои зиндагии хидм кардагӣ мега қайси сум дар кур савдош кесам ина марамад 1500 дона семенблок падарка дӯстон азиз дар чорум савхози ноҳияи Ёвони деҳаи Меҳнатобод занг бизанед бигиремеш 140,000 сомонӣ бо иншоалло савдо мешавад. хона барои зиндагӣ тайёрай дӯстон азиз. 5 сотихаи мегзарем ба сеюмин замини фурӯшӣ равонкардагӣ. бо арзиши 90,000 сомон шумо метавонед замин бигирем бачаҳо. замин дар ноҳияи Ёвон деҳаи чораҳа 8 сотиқ замин. ҳуҷҷатош ҳастай, об ва магазин ҳастай дӯстон азиз. дар ватсапшон занг бизанед. алиши ба ягон вектора боша алиш мекунем. болои сум будаки мада сум дар кораи мега бачак азиз. ноҳияи Ёвон деҳаи чораҳа 75,000 битонои хонаҳо рехтагӣ тайёр дӯстон. дар хеле ҷоҳо мақсади хеле ҷои обода хеле нархо хати редка мешавад дӯстон. чунки ҳамин Савдо ТВ ва Савдо ТЖ ҳаракат мекунад ки хонаҳоро, заминҳоро, квартираҳоро арзон карда навор кунад ва барои подписчикои худаш пешниҳод кунад. хитон далчи маълумотша занг зад бигирен. дӯстон лайкҳоро гузорен, дар канали мо подписатсия кунен, фикротонро комментария кунен. оё ҳамин замин ба ҳамин 90,000 арзанда ҳаст ё ин ки нестай? шумо дар айкиҷо замин дар кор, айкиҷо хона, квартира дар корай? дар ҳамин таги комментария неса худохоҳ мо пешниҳодтон мекунем бачаҳо азиз. дӯстон азиз мегзарем ба чорумин квартираи фурӯшӣ равонкардагӣ. квартирара бинен, квартирара ана ира хона меган охӣ медонед. шаҳри Душанбе маҳаллаи Навбаҳори 2 Гипраземда қарор дорад. духонага масоати 48 квадрат, свет, об доимӣ, ремонт просто бомба дӯстон. хона ҳолати беҳтаринда қарор дорад. 570,000 мегем. духона 48 квадратай. ина кадоми тона дар кораи зангза бигиремеш. рақамҳои дастӣ, рақамҳои ватсапи соҳибхонаро экрани шумо маълумоти пурра оиди хона занг занед. 570 та чӣ хелай бачаҳо? нархош чӣ хелай? соза ё ки не? ремонтҳои хона чӣ хелай? хулоса ҳамин ҳолат ошхона, баня, кухни, ду хонаи 48 квадрата 570,000 нарх, абоёи фасон. хулоса ремонт бо дараҷаи олӣ савдо мешавад. ва дӯстони азиз мегзарем ба панҷумин квартираи фурӯшӣ равонкардагӣ. квартираи фурӯшӣ равон кардан ки дар шаҳри Душанбе дар Зарафшон духонагаи 44 квадрата 445,000 сомон. духонага 44 квадрат дар чорум этажай бачаҳо медонед. 445,000 сомонӣ. фурӯшӣ дар Зарафшон дар доми Мастерок. тирезаҳо мега роҳи автобурава нигоҳ мекунад. таксиҳои ҳисор, регар, шаҳри нав наздикишда. мактаб, 3 боғчаи кӯдакона, 2 бозорча, балниса, свет об 24 соата, лифт ҳастай, поликлиникаи 14 инфексиони банисара пештай. савдо дар назди хона, ҳуҷҷатҳои хона, шартнома, соҳибхона мега ҳастам. транспорт 88, 46, 42, 11, 28, 8
ва пеши хонара мегзарад. иваз ба ҳавлӣ боша, агар хонаи назди ҳавлигӣ дар аму территорияи Душанбе боша, агар алишам мешава, ина дӯстон марҳамат варианти беҳтарин занг бизанед. 4 этаж, 2 хона 44 квадрат, 445 000 сомонӣ занг бизанед бачаи азиз. ва дӯстон мегзарем ба шашумин квартираи фурӯшимон. Квартираи фурӯшӣ ҳастае ки дар Душанбе. Ана квартирара мана квартира мегам. Фақат наворда лайк монем ки ами просмотро бисёр шава. Душанбе Гипрозем маҳаллаи Навбаҳор 2 хонага 45 квадрат, обсвети доимӣ 520 000 сомон нархш. 2 рақам дасти WhatsApp мегзорам, аз уми канали мо занг бизанед. ами телеграм канал дорум бардор азиз, амира дастгирӣ кинен. номи телеграм канали ма Сауду ТВ. ҳай дӯстон, дар амо кадомитон телеграм дорен дар телефонотон, дар поист нависен ки Сауду ТВ мебарора бача азиз. хоб баъдан дӯстон дар аввали видео, дар охири видео WhatsApp ма гузоштагиам, чизе ки дорен муроҷиат кинен, иншоалло реклама мекунем. омада ай пешам наворуш мекунем. И квартирае ки мақсад дидестем бача азиз, 2 хонага ҳай кухни дора, баня ва ҳоҷатхонаш отдельни ҳай. ай хона ба ай хона тиреза дора. Чӣ хел дидестем бача азиза? об свет доимӣ, ҳуҷҷату шартномавӣ занг бизанед, маълумоти пураша бигирем. наздикии канечкаи 2 спринтер бача азиз 656 хулоса амҷа дар наздикии ваини гарада кайку ана ҳамиҷа бача азиз. пеши ҳамида қарибишта як заправка аст ку. дӯстони азиз, мегзарем ба ҳафтумин квартираи фурӯшимон. квартираи фурӯшӣ равон кардан ки дар Душанбе ҳай Душанбеда қарор дора. доми 14 этажаи хона дар 9 этажаи дар Гипрозем ҳай. ами ай Гипрозем гарени бисёр роҳӣ кардан бовар кунен. ҳай талабота сайёҳӣ роҳӣ кардан мегиранд. иёра мо иншоалло савдо мекунем дӯстон, медонед ино ҳамаш савдо меша худо хоҳад. доми 14 этажа хона дар 9 этаж Душанбе Гипрозем 3 хонага 72 квадрат, поёни бозори деҳқон рӯбарӯи донишгоҳи молия 515 000 нарх. 2 хонагара мега 3 хонага кадем. ҳай 72 квадрат мардам 4 хонага кеса. яку хушобаҳошон ки 3 хона кадем. детский комната мега кухнира детский комната кадем. анака ҷои кухнира детский кишак кухни худаш мега да балкон аёзи. балкон парид карочи. иҷозати ремонти зиндагӣ ҳастай. ҳамсояҳо зиндагӣ доранд. 2 лифти замонавӣ, электрикӣ, сантехникӣ кардагӣ, шкатур стяжка кардагӣ. хулоса ки 30% кадем, тайёрш кадем, далчи хитом мекунем. нарх мондем 515 та. савдо мекунем бо ягончи иншоалло занг занем бача азиз. ва дӯстон мегзарем ба ҳаштумин квартираи фурӯшимон. квартираи фурӯшӣ ҳастае ки як комната квартира дар 5 этаж масоҳати 38 квадрати метр. пеши пажаркаи шаҳри Ваҳдат 165 000 сомон 38 квадрат. пашти бепул ғалтид бачаи азиз, марҳамат кунен, успет кунен бигиренаш. телефоншона мегзорам ахириш 31 хона дар тарафи мактаби нав, пажаркаи нав, роҳи Файзобод мерафтагида. доми 7 этажа ҳай лифт дора. номероша занг мезанен ахириш 31.
خب дар WhatsApp ёки дастӣ занг бизанед дӯстон 165000 таи 40 квадрат ҳай бачако 165000 5 метр кадомитонда ки дар кора ина варианти беҳтарин барои харид кардан муроҷиат кунед. Айнуми канали мо фақат бачако ҳамин наворда агар бутонем ба шарти як талайк монед натонед агар далчи тамошо кардан гирем. ва дӯстон мегзарем ба нуҳумин квартираи фурӯшӣ имрӯзамон. квартираи фурӯшӣ ҳастае ки дуконата квартираи дар ҳамин ҳолат дӯстон ҳамин ҳолат кадиянша савдо мекунад. далчи занг занед гӯш кунед ма чӣ мегӯм. якум этаж масоати 45 квадрат ду хона душанбе ноҳияи фирдавсӣ телефонша мегзорам занг бизанед ҳозирашта 295000 мега бо савдо дора худо хоҳад 295 та бо савдои созора. ҳамин хонаҳои фурӯширо дӯстон чем суратҳои холӣ омада мо агар айпеш навор кунем бо беҳтарин мешавад. ва дӯстон мегзарем ба даҳумин квартираи фурӯшимон. пеши бозорчаи гулистонда дӯстон духонага дорем дар 4 этаж масоати 60 квадрат 237000 дар ваҳдат. бозорчаи гулистон шаҳри ваҳдат 237000 сомонӣ иншоалло бо савдо дора. доми нав 4 этажа наздикии медучилиша бачаи азиз мактаби терешкова бозорчаи гулистон 237000 арзиш. хона ҳамин ҳолат муомилаи соз дорад дӯстон. хона бо газоблок бардоштагӣ далчи корашо мекунен лозимтон боша бачаи азиз. ва дӯстон мегзарем ба 11-умин квартираи фурӯшӣ якхонага 35 квадратай якхонагаҳай дар Ленский районай дар Душанбеҳай 165000 сомон нарх дорад. ҳамин дар Соколни этажа бачако медонед Соколни этажда қарор дорад 165 якхонага тарафи Ленский район Соколни меганша. хайр ремонтша боли мени кардем барои зиндагӣ кардан тайёр кардем. маблағ лозимаи савдош мекунем мегам. занг бизанем муроҷиат кунем бача азиз. хонаҳо чӣ хеле бачаҳо ҳамун нарх наво ягон хона ба таъби дил ёфтен ё ин ки наёфтен. шумо канали Савдо ТВ-ра бисёр тамошо мекунед ё ки канали Савдо ТЖ-ра. оё ҳаст нафаре ки ай канали мо хона харида боша ҳаст нафаре ки ягон хонаша фурӯхта боша. ҳамин хеле одамо ҳастаи дар ҳамин дурун ку як ҳа бигем бачаҳо дар комментара мо шуморо ҷалб мекунем. 12-умин квартираи фурӯшӣ. дӯстон азиз боз квартираи фурӯшӣ ҳастае ки яккомнатаҳай яккомната квартира дар 7 этаж масоати 35 квадрат дӯстии халқҳо дружба народов мегӯям шаҳри бохтар қурғани пешина 250000 хона падабои тайёр мегирен гилкориву краскакориша мекунен баъдан худохоҳад зиндагира сар мекунем азиз 150000 мега иншоалло бо савдои соз дорам. дом 7 этажа хона дар 7 этаж лифт надора 70% тайёр кардагӣ 100% кадам метем. нархи ахириш 250000. ҳамин нархда бо мақсад мега бо 100% мекунем чам 35 квадрат. дӯстон навор тамом шуд чизе ки буд ёфтем роӣ кардем хоҳиш кардем ҳамаша мондем. агар имкон боша лайк монед баъдан барои реклама муроҷиат кунед бача азиз. чизе ҳаста омада видео мекунем ки худтон роӣ кунед. зинда бошем бачаҳо телеграм канал дастгирӣ кунед. ва дӯстон азиз кадомитон ами наворои Савдо ТВ-ра дар YouTube тамошо карда наметонен. дураи ватан ҳастен. Савдо ТВ телеграм канал шудаги бача азиз силкаш дар ами таги комментара. ана ҳами телеграм канали Савдо ТВ дӯстон. бовар кунед канал беҳад зур пеш афзай. силкаш дар комментара дар омада тамошо кунед.